ассалому алайкум бародарои азиз, созин хубен. Ҳама каса як бор дига хуш омадем ба канали Мошин Савдо. Дар навори имрӯза 13 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳри ноҳияи кишвар. Мошинои хуб, нархҳои дастрас. Боварӣ дорум бародар, мошини дили хотам меёбӣ. Навро то охира тамошо кун. Канали Мошин Савдо ҳар рӯза мошинои арзон ва дастраса бо нархҳои гуногун пешкаш мекунад. Навори моро тамошо кунед дӯстон, дастгирии моро фаромӯш накунед ва шахсое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд дар канали мо, марҳамат бародаро, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд. Ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои дастгириётон, барои лайкотон. Фикротонро ҳатман дар комментария нависед дӯстон ва гапа зиёд намекунем. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Курс бошад 1000 рубл 155 сомони тоҷикӣ. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯши мо ҳаст Nissan Serena. Соли барори 1699, кузови минивен, ранг бошад сабз, мотор 1.6, сӯзишворӣ бошад газ, коробка механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Техас мотор нав кардага то 14 2021 ҳастай срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар ноҳияи Исфара ва нархша бошад гуфте саҳи бародар 26000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 126000 рубл. харидори аниқ бошад гуфта бо арзона мешавад. марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара аз худи бародар дарёфт кунед. деюм мошини фурӯши мо ҳаст ВАЗ 2112. соли барори 2006, кузови хетчбек, ранг бошад мокри асфалт, мотор 1.6, сӯзишворӣ бошад газ, бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. гази евро 4 задагай, хадавоиш 100% губкават шудагай гуфтай, малярни коруш нестай, моторшам нав кардагем, акклиматор навай. мошин ягон коруш нестай, фақат мешини ҳай мекунӣ, срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Хуҷанд ва нархша бошад гуфтесаи бародар 16000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 103000 рубл. харидори аниқ бошад гуфтай бо арзон мешавад. марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти иловагира аз худи бародар дарёфт кунед. сеюм мошини фурӯши мо ҳаст Opel Vectra B. соли барори 1995, кузови седан, ранг бошад сафед, мотор 1.6, сӯзишворӣ бошад газ, бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. ҳамаш 100% ягон камбудӣ надорад гуфтай срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри Кӯлоб ва нархша бошад гуфте саҳи бародар 27000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 173000 рубл. харидори аниқ бошад гуфтай бо арзона мекунем, беҳуда занг назанед гуфтай. марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. ва дӯстони азиз, лайкгузориро фаромӯш накунед. канали Мошин Савдо ҳар рӯза мошинои арзон аз шаҳри ноҳияи кишвара пешкаши шумо мекунад. дастгириро бародаро фаромӯш накунед. чорум мошини фурӯши мо ҳаст Opel Vectra A. соли барори 1991, кузови седан, мотор 1.6, сӯзишворӣ бошад газ, бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хубай гуфтай, нав хадавои кардагай, балонош 70%, документош то охири моҳай, чашкиёш варид пусидагӣ надорад, срочно фурӯхта мешавад. сум дар кора. қарор дорад мошин дар шаҳри Бохтар ва нархша бошад гуфтесаи бародар 15000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 96000 рубл. харидори аниқ бошад гуфтай арзон мешавад, алишам мешавад. ба ягон Nissan Maxima ё Nissan Sefiro ё Mark D гуфтай вариантҳо бошад пешниҳод кунем. Mercedes 190 ам бошад гуфтай мешавад. марҳамат дӯстон, барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара аз худи бародар дарёфт кунед. панҷум мошини фурӯши мо ҳаст Daewoo Leganzi. соли барори 2000 сол, кузови седан, ранг бошад сиёҳ, объём мотор бошад DVD, сӯзишворӣ бошад газ, бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. ҳуҷҷатош тамом шудагай, срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Бохтар ва нархша бошад гуфтесаи бародар 21000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 135000 рубл. харидори конкретно бошад гуфтай бо арзона мешавад. марҳамат бародаро, барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара аз худи бародар дарёфт кунед.
ҳафтум мошини фурӯшии мо ҳаст Opel Astra F. соли барориш 1994, кузофи хетчбек, ранг боша мокри асфалт, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша газ бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мегаби бародар, нав мотор кадаги мешавад, срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри ваҳдат ва нархша боша гуфтаи бародар 25 000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешавад 161 000 рубл. харидори ане боша гуфта савдо мешавад, савдо дар рӯи капот. марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. ҳаштум мошини фурӯшии мо ҳаст Mercedes-Benz C-класс. соли барориш 1994, кузофи седан, ранг боша коричневый, объем мотор боша 2.0, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, камбудӣ надорад, срочно фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нестай дӯстон. қарор дорад мошини мо дар ноҳияи Исфара ва нархша боша гуфтаи бародар 32 000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешавад 206 000 рубл. харидори ане боша гуфта арзонам мекунем, алиша мешавад, вариантҳо боша пешниҳод кунед. марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештар рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо. наҳум мошини фурӯшии мо ҳаст Nissan Sefiro. соли барориш 1996, кузофи седан, ранг боша сафед, объем мотор боша 2.0, сӯзишворӣ боша газ бензин, коробка автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, гази евро-4, яксола ҳуҷҷат дорад, фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри ваҳдат ва нархша боша гуфтаи бародар 17 000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешавад 109 000 рубл. харидори ане боша гуфтай арзонам мекунем, алиша мешавад, ба ягон мошин вариантҳо боша пешниҳод кунем. марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран да занг занед ва маълумоти иловагира ҳайхиди бародар дарёфт кунед. нархи хубуш кадай марҳамат занг занед. даҳум мошини фурӯшии мо ҳаст Opel Astra F. соли барориш 1997, кузофи хетчбек, ранг боша золотистӣ, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша газ бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, нав хадавои кадагем, камбудӣ нестай, срочно сум дар кора мефурӯшем. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтаи бародар 27 000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешавад 173 000 рубл. нархи хубуш кадай бародаро, чӣ хеле ки дар расм ҳолати мошина мебинем беҳтарина. марҳамат занг занед, мошинаи даст натем. барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти бештара хиди бародар дарёфт кунед. 11 мошини фурӯшии мо ҳаст ВАЗ 21099. соли барориш 1997, кузофи седан, ранг боша кабуд, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка механика. мошин гуфта состояниш 100%, дар нархи худаш арзандаҳай, мушкилиш фақат документош будштагиай тамом, ягон камбудӣ нестай, срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе бародаро ва нархша боша гуфтаистай бародар 7500 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешавад 48 000 рубл. харидори анил боша гуфтай бо арзона мешавад. марҳамат, барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. нархи беҳтаринаш кадай дӯстон, марҳамат занг занед ва харидорӣ кунед. 12 мошини фурӯшии мо ҳаст Opel Frontera. соли барориш 1999, кузофи универсал, объем мотор боша DVD, сӯзишворӣ боша бензин, коробка механика. мотор, коробка соза гуфта 4 баллони нав дорад, ҳуҷҷатҳои солонаш будшидагай, краскаш соза, ягон ҷош харӯшидагӣ нестай, фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтаи бародар 28 000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешавад 180 000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай бо савдо мешавад, арзон мекунем. марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. 13 мошини фурӯшии мо ҳаст бародаро Иран Хондро Саман. соли барориш 2008 сол, кузофи седан, ранг боша зард, мотор 1.8, сӯзишворӣ боша газ бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, яксола ҳуҷҷат дорад, то 23/10/2022 ҳастаи ҳуҷҷатош хадавои 100%, баллоно 80%, сентр-замок электропакет 100%, салон тоза, фақат гуфтай харидори аниқ занг занад мефурӯшем. фавран қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтаи бародар 18 000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли ҳозира мешавад 115 000 рубл. харидори аниқ боша гуфта арзон мешавад, алиша мешавад. марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти иловагира ҳайхиди бародар дарёфт кунед. ва бародарои азиз, дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо мисли ҳар вақта ба анҷом мерасад. раҳмат ки навро то охира тамошо кардед. моро дастгирд
дастгирӣ кардем. Зинда ва сарбаланд бошен дӯстон. Мо ҳар рӯза эълонҳои нав ба нави мошинҳои фурӯшӣ дорем. То навори оянда худтонро эҳтиёт кунед дӯстон. Худованд нигаҳбони ҳар яки мо буд шумо бошад. Хайр.